ман шонум касе ки дар ҳаваси осмонҳо фаромӯш кард, ки дар замин сажда карданда ай осмонда баландтарҳо мешнавад. Душанбе ҳарвон доди нахеста хуфтанои нахонда хуфта пешини асри шоме ки вақтҳои ӯ рафтан рамазоное ки эй ҳаётам гузашт берӯза ма чӣ барам охират ки сар то по насӯзам. ман мехом ҳаётам ранги ҳаёти фалони боша, шукрона кашон ҳоли ҳамешам дошта гирда атрофа нигоҳ ки болора аҳамият нате ки чӣ дора оши шава худо додашон тане тони те надошташта ки ту бисёр чӣ дорӣ ма чӣ дорам ту чӣ диди ки ҷора нигоҳ дорӣ шонта куре буда ки чашмат ҳуй дунё торика и қалемати худо додара оилам надидай дилу дозод метапа хуно дар ҳараката ду дасти беқуввати туда шанха бараката ҷоира чашмот мебина пои хидр мебарата ай ҳар нафасе озод мекашиша чӣ қимата гӯши шунава қоматиро сабони буру камай хунаи ту бод падару модар болои сарай фарзандои ту солимай нома диқа баландида чанд ҳазор мухлис дори чанд сад кас шумуд медида дӯст бидор касоира шум мебинан асад мебаранд ки ба ҳақ ғайбати ҳақорат гуноҳ та мехаранд ту ба иқа ҳаромид ту ба иқа ношигрид ба иқа дар вақтҳои беҳуда сарф кардагид худованд ҳойлам мебахшад хафо ба гардони вақтай ту як бор аҳамияти умрат ранги дарахте нашкуфта кирмиш задестай намо нашкуфта бо пуса ояндаи ай пешдори намон ӯро бисӯза майли ма фаҳмидам раҳмат барои насиҳатот ма шонум те ки шабоз дамона нест овозат шонзову шабоз ардад якен ама дигариш ки я чӣ мехоҳа ай чо пайдо шид ҳоли мара намешносӣ ман на шабозам на шонам ма овоза ёянда овози шанси охиронам оилам вақтай қафо гард охири ира холие ай дунё чизе ҷамка бурдаштони охират оё кафан ё гур насибр мешава ё не ту дар куҷо чихе мемри мурдата миёбан ё не пули сирота мезгари ё не савоб техлета дар номаи амолат кай навистан охирон савобта.